қатораҳои босуръат, ҳавопаймоҳои ҷангӣ, мудиртарин мошинолоти кишоварзӣ ва санъатӣ ниёзҳои башарро имрӯз дар заминаҳои мухталиф рафъ ва бароварда месозанд. аммо иҷозат бидиҳед то ба ақиб баргардем ва ба давронҳои гузашта сарӣ бизанем. замоне ки ҳеҷ кадом аз ин техникаҳо ки дар аввал нишон додем набуданд, инсон чӣ кор мекард? Чӣ гуна ниёзҳояшро бароварда месохт? ё аввалин бор чӣ касоне ба фикри ҳалли ин мушкилӣ афтоданд? ин аввалин бор мардумони ориёӣ буданд ки ба ром кардани аспҳо машғул шуданд. онҳо бо ром кардани асп корҳои тиҷорат, савдо ва муҳимтар аз ҳама кишваркушоӣ, яъне набардҳоро ба василаи асп анҷом медоданд. онҳо бо ин кори худ як заминаи хуберо дар сабук гаштани зиндагии инсонҳо побарҷо гузоштанд. ориёиҳо барои аввалин бор дар 4000 соли пеш аз мелод аспро ром карданд ва баъд онро аз ориёи замин ба мисру аврупо бурданд. ҳамин ки дар забони арабӣ ба асп ва расп, яъне аз форсӣ омада гуфта мешавад, нишон медиҳад ки аспи машҳури арабӣ ҳам решаҳои ориёнӣ дорад. асп ё фарас яке аз офаридаҳои нек ҳаст ки инсоният дар тӯли қарнҳо аз он ба хотир бароварда кардани ниёзҳои кишоварзӣ ва дигар ниёзҳои худ истифода кардааст, аз он ҷумла дар ҷанг. албатта инсонҳо дар тӯли таърих аз ҷонварони зиёде ба монанди уштуру филу сагу хуку ва ҳатто занбур дар ҷангҳо истифода карданд, аммо ҳеҷ ҷонваре ба андозаи асп хидмати башарро накардааст. асп аз ҳайвонест ки дар фарҳанги иқтисодӣ ва эътиқодии ориёиҳо ҷойгоҳи махсусе дорад. шояд шумо ҳам намедонистед ки муҳоҷирати ориёиҳо дар 1400 сол қабл аз мелод бо аробаҳои аспӣ будааст. дар давлати ҳахоманишиниҳо аспи сафед ин рамзи офтоб дониста мешуд ва ба аспи сафед эҳтиром мегузоштанд ва ҳатман ба ин бовар буданд ки асп, махсусан аспи сафед, ин рамузфаҳм аст, ин аз ҳаракатҳояш, аз нигоҳҳояш, аз шиҳааш ҳатто метавон пайхаст кард ҳаёти ояндаро, яъне дар оянда чӣ сиру асрорҳо, чӣ ҳодисаҳо мардумро интизор аст, метавон ки аз рӯи ҳамин ишораҳои асп аз онҳо пешгирӣ кард ё аз онҳо огоҳ шуд. дар адабиётҳои қадимаи халқи тоҷик атрофи асп ривояту усураҳои хеле зиёд вуҷуд дорад. гӯё аспҳои аввалин бол доштаанду ҳатто дар об шино мекарданд, вале тадқиқотҳои илмӣ мушаххаси атрофи ин устураҳо анҷом дода нашудааст. ба дилхотир мо наметавонем ки онро ҳақиқат арзёбӣ кунем, вале ҳамчун як симои хело ҳам барҷаста ва зебо дар адабиёти халқи тоҷик дар шудани асп ин нишонаи он аст ки мардумони мо ба ин ҷонвар хело як меҳри беандозаи худро доштаанд. аспи болдор ин як ривоят ҳаст, ин як образ ё як сувари устураӣ ҳаст. дар асл аспон чунин набуданд. аз назари илми биология аллакай маълум ҳаст ки аспони пешин чӣ гуна буданд ва фаргашти онҳо кадом сол дар кадом замонҳо сурат гирифт, ба кай ба кадом шакл даромаданд ва чӣ дигаргунае дар сурат ва шакли онҳо ва дар фенотипи онҳо ба вуҷуд омад, ин аллакай маълум аст. аммо аспони болдор ин як сувари образи устураи афсонаӣ ҳаст ки дар адабиёти шифоҳии мардум ба адабиёти шифоҳии мардум роҳ ёфтааст, ки албатта чунин набудааст, вале азбаски асп ҳамеша дар зиндагии мардум як ҷойгоҳи мақоми хос доштааст. дар атрофи он бисёр ривоятҳову афсонаҳову қиссаҳову устураҳо ба вуҷуд омадаанд. асп яке аз чорвоҳое мебошад, яке аз ҳайвоноте мебошад ки ҳанӯз қабл аз густариши дини зардуштия дар сарзамини мо
мардуми мо пайравӣ аз дини митраизм, яъне офтобпарастӣ мекарданд ва ба асп эҳтироми махсус доштанд. ин эҳтиром аз куҷо сарчашма мегирифт? бояд гуфт ки дар фарҳанги митраизм ва пас он дар фарҳанги зардуштизм асп рамзи илоҳӣ, асп як ҳайвони рамӯзфаҳм, ҳайвони нексиришт, ҳайвоне ки хосияту хусусиятҳои бисёр пурбаракатро дар худ доро ҳаст, дониста мешуд. модҳо ки 2700 сол пеш дар ғарби форсзамин зиндагӣ мекарданд, маҳорати зиёде дар парвариши асп доштанд. ҳамчунон асп ҷойгоҳи вижее дар набардҳои онҳо дошт, чаро ки аслитарин нақшро нерӯҳои саворанизом доштанд. истифода аз асп дар набардҳо ва иттиҳоди се қавми орёӣ порт, мод ва форс боиси шикасти таърихии ошуриҳо гардид. сангнавиштаҳое ки бостоншиносон аз боқимондаҳои шаҳрҳои таърихии орёнишин ба даст овардаанд ва кашфи чанд амсилаи саворанизом ҳамроҳи асп зиннулаҷон нишон медиҳад ки мардумони мо аз солҳои қабл то чӣ қадар дар умури сиёсӣ, низомӣ ва иқтисодии худашон ба аспҳо такя доштаанд. асп бинобар сабабе ки дар миёни халқҳои орёи нажод мақоми воло дорад ва нисбати вай аз рӯи арзишҳои бисёр волои динию имонӣ назар мекарданд, аз ин лиҳоз аспҳоро мисли одамони шукӯҳманд алоҳида мегурониданд ва ҳатто барои аспҳо қабрҳои чӯбӣ месохтанд. аввалин бор 4000 сол қабл пеш аз милод аспро мардумони осиёи миёна аҳлӣ ва ё ба ислоҳ ром карданд, яъне мардумоне ки дар он сарзамине ки имрӯз аз он ҷумла тоҷикон зиндагӣ мекунанд. аҷдоди мо барои ҳифозат аз суми аспҳо дар роҳҳои сахту дурушт кафшакҳое ихтироъ карданд ки онҳоро бо мис ва баъдан бо оҳан омода месохтанд. ҳамчунин дар замони портҳо барои аспҳо ҳам мисли саворанизомиён зиреҳҳои ҳифозатӣ месохтанд то ҳамроҳи сарбози зиреҳпӯш бо душман мубориза кунад. барои аспҳои ҷангӣ ҳатто як зиреҳои махсусе таҳия мекарданд ки он ном дошт баргустувон. худи воҷаи баргустувон аз се қисмат таркиб ёфтааст. яке бар ки ба маънои қафаси сина ҳаст ё сина, дигар гӯст ки ба маънои паҳлӯ ҳаст ва дигар пасванди нигаҳбонӣ ҳамон бон ки ба шакли пон ҳам мо дар забон вомехӯрем, мисли дастпона, ангуштпона ва ҳатто гиребон ҳам, яъне ба шакли дигаргуншудаи ҳамон гарданбон ҳаст, чизе ки гарданро ҳифозат мекунад. ва баргустувон ҳам яъне нигоҳ доранда ё ҳифзкунандаи синаву паҳлӯ гуфтани гап ҳаст. ба ҳамин маъно як зиреҳе таҳия мекарданд ва онро бар строн, яъне чӣ ба асп, чӣ ба фил, чӣ бар уштрон мепӯшониданд ва махсусан бар аспон мепӯшониданд, то ки аз тиру шамшеру найзаи душман эмин бошанд. наздикии ориёиҳо ба аспҳо ба ҳадде буд ки онҳо ҳатто номи аспро ба унвони бахше аз номҳои худашон ё шаҳрҳо истифода мекарданд. мисли таҳмост, яъне таҳм бар иловаи асп ба маънои дорандаи аспи қаҳрамон, ё гаштост, яъне гашт бар иловаи асп ба маънои аспи тезрав. ҳамчунин номи аспҳои зиёде дар дили таърихи ориёи замин ва афсонаҳову устураҳои он сабт шудааст, мисли шабоҳанги бежан, шабдизи хусрави парвиз, рахши рустам ва ғизоли шоҳ аббос.
шоҳони каёниён, ҳатто пеш аз ин шоҳони пешдодиён кӯшиш мекарданд ки ба фарзандони худ, ба набирагони худ номҳое гузоранд ки ҳамун калимаи асп дар он ҷо бошад. бинед худи падари Зардушт Пурушасп, яъне дорандаи аспи зиёд. ва баъдан мо мебинем ки яке аз шоҳони пешдодиён, яке аз қаҳрамонҳои пешдодиён Гаршосп, ки дар ин ҷо калимаи асп ишора мешавад, ва падари шоҳ Гуштосп Луҳросп, ва худи шоҳе ки муҳофизу, яъне яке аз нафароне буд ки дар ташвиқу тарғибу паҳн кардани дини зардуштия мақом дошт, Гуштосп буд, ки дар баъзе сарчашмаҳои дигар бо номи Виштосп зикр мешавад, ки ба маънои дорандаи аспи чавуш, аспи ноором, аспи маст. мардумони мо баъдтар аз асп дар варзиш низ барои саворкорӣ ва чавгонбозӣ низ истифода бурдаанд. сарзамини имрӯзаи Тоҷикистон тавре мо аз тариқ шинос шудем ба миёноварандаи аспҳои хушзоте будааст, ки муҳимтарини онҳоро мо метавонем бо номи аспҳои хуталонӣ дониста бошем. аспҳои хуталонӣ дар замони худ ончунон машҳур буданд, ки ҳатто диққати шоҳзодаҳои Чину сарзамини Румро ба худ ҷалб карда буд, ва ҳатто шоҳзодаҳои Рум, яъне Византияи қадима ва Чини қадима навкарони худро мефиристоданд то ба онҳо аспҳои навъи хуталониро биёранд ва дар набардҳои худ истифода бурда бошанд. аспи хатлӣ зоти аспи маҳаллӣ, ки дар қадиму замон дар мавзеи имрӯзаи Хатлон парвариш меёфтааст. аспарварӣ дар Хатлон аз замони бостон маълум будааст. дар ин бобат ишораҳои сайёҳон, таърихнависон ва шоирону нависандагон шаҳодат медиҳанд. оид ба аспи хатлӣ муаррихи юнони қадим Старбон овардааст, ки дар бохтар ноҳияе буд бо номи Аспиён ва марказаш Девонасп ном дошт. Искандари Мақдунӣ барои худ аз он ҷо аспи хатлӣ интихоб мекунад. аз қадимулайём ин вилоят маншаи аспҳои тозанажод будааст ва алон низ аксари аҳолии он галадор аст. аспҳои Хатлон дар ин асру замон низ мақбул ва марғуби хосу ом аст. аз сарчашмаҳои таърихӣ бармеояд, ки тоҷирон аспи хатлиро барои фурӯш ба кишварҳои дигар мебурдаанд ва онҳо дар ноҳияҳои Данғара ва тобистон дар Терай ва Ховалинг парвариш меёфтанд. дар минтақаи Кӯлоб, Ховалингу Балҷувон номҳои марбут ба асп аз қабили Адири асп, аспиёни боло, аспиёни миёна ва ғайра ба назар мерасанд, ки далели дар гузашта ривоҷ доштани аспарварӣ дар ин мавзеъ мебошад. маркази аспиёни шаҳри Девонасп шояд дар ҷои имрӯзаи Кӯлоб ё наздикии он будааст. дар китобҳои зиёде ҳам ишора рафтааст, ки дар хусуси чобукӣ ва бодпоии аспҳои хатлонӣ зиёд ишораҳо рафтааст. чуне ки дар яке аз байтҳои Низоми Ганҷавӣ ки омадааст: Искандар чӯ бар хинги хатлӣ нишаст, ки чун бод бархосту чун барқ ҷаст. ин чун бод бархостан ва чун барқ ҷастан ҳамон сифатҳое аст, ки ба аспи хатлонӣ нисбат доданд. аспҳои тилогине ки дар Зарин асп имрӯза ҳудуди Балх парвариш мешуд, ин аслан аз зоти аспони хатлӣ буданд, ки тоҷирони бисёр пешқадами мо аз ҳудуди Хатлон ба ин ҷо оварданд ва дар ин ҷо ин аспҳо парваришашон боз ба роҳ монда шуд. ва мулки Чин, Рим ва дигар давлатҳо аз бохтар, аз шаҳри Зарин асп ва аз Хатлон, яъне Хуталон, аспҳои хатлиро барои бозиҳои варзишӣ, барои ҷанг ва барои корҳои кишоварзӣ киро мекарданд ё ки харидорӣ мекарданду ба ватани худ мебурданд. ҳоло атрофи хислатҳои ин ҳайвони зебову бодпо сухан мегӯем. аспҳо нисбат ба дигар ҳайвоноти хонагии замонҳои қадим калонҷусатар мебошанд. пояш пурқувват, банди сеюми ангушти мобайни он ба сум табдил ёфтааст. наринаҳо 40 ва модинаҳо 36 дандон доштанд. байни дандонҳои ашк ва курсии аспҳо қариб 10 сантиметр ҷой аст, ки ба он лаҷом мезананд. вобаста ба сохт ва тағйироти дандонҳои пеш, сину соли аспҳоро муайян кардан мумкин будааст. дили аспҳо 4, 5 ва шушашон
5-5.5 кілограм мешавад. худи таърихи фаргашт ё такомули асп ба миллионҳо сол қабл бармегардад. Яъне миллионҳо сол қабл аспҳо аслан хурд буданд, як ҷуссаи кӯчак доштанд ва фардсумб ё тоқсумб набуданд. Он вақт чандсумб буданд. дар натиҷаи он дигаргуне ки дар фенотипи аспҳо рух дод, яъне ки дар шаклу сурати онҳо такмил шуд ва тағйир ёфт, аспҳо ба ин шакле ки имрӯз мо мебинем ба ин шакл даромаданд. дар шоҳномаи абулқосими фирдавсӣ аз галабонӣ дар байни ориёиҳо ва турониён наслгирӣ аз аспҳои хушзоти паҳлавонону подшоҳон, масалан аз рахш аспи рустам, шабранг аспи сиёвуш, шабдиз аспи хусрави парвиз ва ғайра сухан меравад. дар зардуштнома омадааст ки зардушт ҳуввияти худро пас аз муолиҷаи аспи шоҳ гӯштосп собит кард. аспи шоҳ гӯштосп аспҳои монда буд. зардушт онро муолиҷа кард ва гӯштосп ба ӯ эътиқод овард. аз рӯи иттилои бархе дигари муаррихон аспро 10,000 сол муқаддам дар даштҳои моварои Осиёи марказӣ, Дон, Днепр ва Сибири ҷанубӣ ром карданд. ҳеродот менависад ки яъне дар замони ҳахоманшиниҳо форсҳо яке аз қавму халқҳое буданд ки дар парвариши асп бисёр пешрафта буданд ва аз дигар манотиқ омада аз ин ҷо беҳтарин аспҳоро мехариданд ва барои худ мебурданд. дар тиҷорат, дар кишоварзӣ ва умуман дар бор асп муқаддастарин ҳайвон ҳисоб мешуд. ба аспарварӣ аз қадимулайём шуғул доштани тоҷиконро бозёфтҳои ҳафриётӣ ва мусаввараҳои гуногун низ собит менамоянд. дар бисёр асбобу зарфҳои рӯзгор ки бостоншиносон пайдо кардаанд, тасвири аспҳо нисбатан бештар вомехӯранд. ниёгони мо оид ба асп нигоҳубин ва бемориҳои он чандин фараснома таълиф намуданд. дар китоби Одобулҳарб ва Шуҷоа омадааст ки асп шинохтан илми шариф аст. чун касе аспро шиносад, ӯро аз ҷумлаи доноён шуморанд. шинохти асп бояд ва шинохти дандони ӯ ва хуҷастагӣ ва иллату айби ӯ дар дандонҳо ва нишонаҳо ки онро буд то ба ҳама чизҳо доно ва имон бошад. яке аз бобҳои китоби мазкур дар бораи муолиҷаи иллати аспон низ бахшида шудааст. муайян кардани зот ва пайдоиши аспҳои шарқи қадим бинобар вуҷуд надоштани навиштаҷотҳои марбута душвор аст. дар бораи аспҳое ки дар сарзамини кунунии Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон парварида мешудаанд, фақат дар асоси омӯзиши қайдҳои сайёҳон, муаррихон, ҷуғрофидонҳо, бостоншиносон, лашкаркашон ва ғайра маълумот гирифтан мумкин аст. чӣ гунае дар болотари барнома таъкид доштем, аз рӯи маълумоти сарчашмаҳои таърихӣ дар Хуталон асрҳои 4 то милод аспҳои хушзоти зебое парвариш меёфтанд. пайдоиши аспҳои хатлӣ қиссаву ривоятҳои бисёр дорад. дар ҳудуди мамлакати форсҳо, махсусан дар ҳудуди Вароруд, имрӯза ҳудудҳои Осиёи Миёна, парвариши асп бисёр дар сатҳи олист, зеро ки олимоне ки аз ҷумла Ҳеродот, Страбон ва дигар олимони юнонию римие ки ин ҷо омаданд ва тадқиқот бурданд ва он чизое ки диданду навиштанд дар Юнон паҳн гардид, Искандар тариқи устодаш ва бевосита аз ин навиштаҳо огоҳ буд. вақте ки ба сарзамини мо меояд ва аз ҳисоби аспҳои бохтарӣ яке аз беҳтарин аспҳоро интихоб мекунад. аспарварӣ дар байни суғдиён низ равнақ доштааст. бино ба ақидаи академикони машҳур, Искандари Мақдунӣ аспҳои сарзамини суғдиёнро истифода бурда лашкари савораи бузург ташкил карда буд. то имрӯз асп дар хидмати сипоҳ, лашкар ва ҷангиён қарор дошт ва дорад. ба чӣ хотир? асосан ба ду ҷиҳат. яке ба ҷиҳати суръате ки аспҳо доранд, дуюм ба ҷиҳати он роҳате ки зимҳини нишастан бар пушти асп як савор эҳсос мекунад.
ҳеҷ ҷонвари дигар ин ду хусусиятро надорад. дар ҳудуди имрӯзаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон асосан аспҳои бадахшониро парвариш мекарданд. онҳо барои кор дар шароити кӯҳсор хеле мувофиқ будааст. сифати аспҳои бадахширо сайёҳ ва нависандаи итолиёӣ Марко Поло дар китобаш қайд кардааст. тавре ки аз гузаштаи дури мардумонамон огаҳӣ пайдо намудем, асп дар лобалои зиндагии аҷдодамон ҳам қадаму мушкилкушояшон будааст. тавре аз ҷойгоҳи асп дар зиндагии ориёиҳо шинос шудем, нафасе нест, қадаме нест, ҳолате нест ки аҷдоди сарфарози мо онро бидуни асп сипарӣ карда бошад. ҳамин буда ки дар адабиёти халқи тоҷик атрофи симои зебои асп ва таҷассуми бевоситаи он хело ҳам васфу тавсиф шудааст. яке аз беҳтарин махлуқоти худовандӣ васф шудааст ки маҳз барои одам ба хотири одам офарида шудааст. امروز نیز با اخلاصمندی و دلبستگی به این حیوان زیبای و بادپا نفرانی زیاد به پرورش و نگاه و بین اسب مشغولند که این دلبستگی حکمت تاریخی خود را دارد. این بود برنامه نوبتی در آینه تاریخ، پیرامون جایگاه اسب در زندگی گذشتگانمان. خیر دوستداری تاریخ و تمدن خود باشد.